Мерседес Ечка бачо солаш 96. Ё мотор як гаш, газ, бензин. Тонировка ҳам дора. Ҷамъ ҷо шахшу монавор мегирем, бинед. Хоб 293 ҳазор пробег дора, коробка механик. Кондиционер надора? Дора. Дора? Ҳуҷҷатҳош хай тонировкаш чанд қабул шака? То моҳи октябра ҳуҷҷатҳош хай тонировкаш будай. Хоб, ин родной краска ча кишидагӣ буд? Краскаш. Краскаи родной. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле? Баъд нақша чанд сумай барам ҷой пулгирӣ шуд? 55 ҳазор. Хоб бачаҳо номероя кай монум занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метар. 009 15 87 915 87 38 73. Опел Астра J караванаш бачаҳо солаш 2000 май. Мотор инжектор, газ, бензин. Хоб салон шумо бинен. Кондиционер дошта боша? Кор мекунад? Коробка механик, кондиционер кор мекунад. 247 ҳазор пробег дорам. Хоб нагар хафо бинен. Чор балоншам навай. Камтар краскаи ҷаш паридагӣ дошта. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле ака? Ҳамаша буроби. Надора задагӣ пусидагӣ? Не. Краска ҳам пусидагӣ нестай? Не. Инамҷа ҷош лак сухтагӣ, ина хестагӣ. Лакш сухтагӣ буд, а? Ини миха кусокча ака. Ай пара. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна? Як сола. Як сола. Ва чанд сума якам ҷои сумгириш? Ҳар маслиҳат мекунем. Чанд сум гуфтесен? 43 ҳазор. 43 та номерои телефон ҳаст мемонед? Хоб номерои телефон 108 83 58 36 занг мезанед. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳанд. Хай бо ин автомобил хасият мешавад. Опел Зефира бачаҳо соли 2006. Хоб объёми мотор 1.6 газ, бензин, номерам дора. Родной краскаш ака? О, родной краска. Коробкаш механик. Простой коробка. Коробкаш простой, а? О, механик. Механик. Ана кондиционер кор мекунад буша? Кондиционер кор мекунад. Баъд хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле? Ягон вақт задагӣ нест. Ягон вақт. Надорам задагӣ пусидагӣ. Наша чӣ пусидагӣ надорад, задагӣ. Ҳафт ҷои нишаст дошта, а? Ҳафта ҷои нишаст. Баъди чанд сум мешавад кам ҷои сумгириш? Рост ё 43 та гуфтестам. Ҷои сумгириш. Ҳуҷҷат дора баъд? Ҳуҷҷатҳо то 20 декабра ҳуҷҷат шад. То 20 декабра ҳуҷҷат доштай. Баъд чанд сум? 43 ҳазор. 43 ҳазор. Бо номерои телефон табуа камонем? 919 919 28 28 45 10 85 10 45 10 45 10. Toyota Camry бачо, Camry 2 солаш 2011. Америка кан? Хоб номерам дора, биёем мотор 2.5 газ, бензин. Хоб ҳуҷҷатҳош яксолае. Ҳозир ҳам анҷо шахшубан ҳовор мегирем. Тамошо кам мегирем. Электропакет ай коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Боз як қафоам мегирем, як қафоам гирем. Хадавӣ чӣ хел боша ка? Задагӣ пусидагӣ надорам. Ба чанд сум акам ҷой сум гирӣ? 100 чанд? 110 чанд. Хоб номеро телефон тавгу монем. 915 38 88 81. Хоб бачаҳо занг мезанен, акам барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтон нест ҳастияни мошина. Чанд шид? 214 омада. Нигоҳ 214. А? Урбановский. Нам бехшавин аст. Як ҳафта ҳамин Самара харидандам, хади вайш. Ин ҳамин Самара худат рафт харидан. Онам. Не, 12. Инак бачаҳо салом шумо бинед. Хоб солаш 2012 бачаҳо тонировка кардагиай. Хоб Чанд сол? На, 950. Чанд та гуфтиста? А? 75 та. 12. Ман шабачо 75 ҳазор мегӯян, номеро шумо мемонем, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хеле хадавиш хеле бар. Хадавиш нормально. Задагӣ пусидагӣ надорад. Намеш родная сюда. Як сулуҷа. Рукаш механика. Ҷато шаксоина лук дора. Хоб мотор чанд ака? Моторш. Мотор як гашт, бензини холӣ. Мотор як гашти бензини холӣ. Хоб ҷатош чанд қайнай? Ҷӯшидиш. Ҷатош чанд қайнай? Як сол уҷа дорам. Як сол. Ба чанд сум ака ҷои пул гириш? Бозор фурӯхта наметавонӣ, ютуб да мошина гӯш. Бозор насалам. 36 ҳазор. 36 на, номери телефон тагу монем. 909 89 64 86. Хоб бародаро занг мезанед, хай акам барои шумо пурратар маълумот метиҳад, хай бо савдоам мешавад.